дуруд сомиёни азиз, пешниҳоди шумо аудио спектакл аз рӯи асари одатҳои шаҳрии Ҷумъа Қуддус дар иҷрои ҳунармандони театри давлатии драмаи мусиқӣ ба номи Туҳфа Фозиловаи шаҳри Конибодом. Қисми сеюм. кабинети кории қаҳрамони мо Каврак. бинниятон дард мекунад? Не, мушт ба пешонӣ расида буд. хун ҳам аз пешониятон мерехт. барои одами гунаҳкор ин фарқ надорад. ҳамаш айби худам. нос кашидам, нос бурд. як вақт Акбар бедор кард. гуфт ки фароям, мошинро мӯҳр мезанам. ин аввалину охирин хатои ман буд. дигар такрор намекунам. ҳеҷ вақт дар мошин нос намекашам. исед ака, ба як саволам ҷавоб диҳед. боз чӣ хел савол, додар? шумо ҷиноятҳои падари маро мепӯшонед? астағфируллоҳ гӯи бача, кадом ҷиноят? нағз не ҷӯраҷон. ту маро масхара мекунӣ? шумо медонистед ки бори мошин барои дигар ҷо таъин шудааст? албатта, инро ҳар як ходими идора, инро фақат ман медонистаму Акбар. барои чӣ ба бурдани онҳо розӣ шудед? ман дигар илоҷ надоштам. хуб, чаро ба шабпотии падарам ҳеҷ чиз нагуфтед? охир ман гунаҳкор будам, додар. бале, шумо гунаҳкор. ба падарам нагуфтед ки ин кораш нодуруст. шояд вай тасодуфан хато карда ин корро ба ҷо овард. шумо бошед вайро қонунӣ кардед. ой ҷӯра, биё бо ин гапҳо сари ману каллачаи худатро гаранг накун. ман ба худам мувофиқ зиндагӣ дорам. ташвишам ба худам бас. аз ман чӣ меравад? хуб мегӯяму мемонам. қиссаи ман пур бошад шуд. парво надорам ки Каврак қаҳрамонӣ мекунад ё ҷиноят. ин фикр кай ба сари шумо ҷой шуд? ҳамагӣ 4 сол пеш? ҳангоми сардори управления таъин шудани падари ман? ё пештар ҳам ба сардорон ҳамин хел эътиқод доштед? додар, ягон одами сиҳат бо сардораш баробар намешавад. ягон сардори сиҳат ҳам намемонад ки зердасташ ба рӯяш давад. медонӣ, сардорону зердастон мисли занҷиранд. Не, мисли зинапоянд. ҳар зина фақат зинаи аз худаш баландтарро эътироф мекунад. барои ҳамин, додар, мана гаранг накун. аз як лаб нони мехӯрдагиам намонам. хайр, додар, худат эҳтиёт кун. акай ҳасан, истед. суҳбати мо ҳоло тамом нашудааст. истед, куҷо меравед? хонаи Каврак. низом танҳо нишаста буд. падараш Каврак меояд. ҳозир сеанси навбатии насиҳат сар мешавад. ма писарам, ин пулҳоро гир. умр барои он дода мешавад ки дилхушӣ кунад, сайру гашт кунад. ва пои нав ку? хайр, давомашро мешунавем. одамиро одамият лозим аст. боз чӣ? писарам, ту акнун одами калон шудӣ, ҳама гапа мефаҳмӣ. не дада, намефаҳмам. акнун ҳеҷ чизро намефаҳмам. он нафаҳмидагиятда аз ман пурс. окей, гӯед ки аз вафоти модарам чанд рӯз гузашт? 8 рӯз. саволи туя фаҳмидам бачам. ту ба гапҳои ба Ҳасан гуфтаи ман ишора мекунӣ. гуфтам ку ба вай аҳамият надиҳ. фарз кардем ки вай ҷиддӣ набуд, лекин дар ҳақиқат ба хосткорӣ рафтед. барои чӣ дар зангирӣ шитоб мекунед? писарам, аввалаш ин ки мард безан зиндагӣ карда наметавонад. як ба атроф нигоҳ кун, ҳама ҷо бетартиб. як зане лозим аст ки ҳама ин чизҳоро ба тартиб дарорад. чарт, барои чӣ маҳз Сумбуларо хосткорӣ кардед? Сумбула чандон зани бад нест. баъд анеме андешаи ояндаи ту маро ба ҳамин кор маҷбур кард. вау, андешаи ояндаи ман? бале, пас аз 2 рӯз диплом мегирӣ бачам. кори идораи ман ба ту маъқул нашуд. пеши тағои навбат меравӣ, ягон мансаби дуруст ёфта медиҳад. ташвиши беҳуда, дада. барои чӣ? мансабдор шудани ман шарт аст? ой термизак, андеша карда истодаӣ? фаррош мешавӣ магар? донишгоҳ ба ман диплом медиҳад. диплом дигару, номи худатро аз ҷамъият ҷудо карда тавонистан дигар. бо як дипломи қоқат як қадам ҳам пеш рафта наметавонӣ. аҷоиб. чаро ман дар ин бора пештар фикр накардам? охир ҳама хатмкунандагони факултети мо ҷои кор меёбанд ку? писарам, кор аз кор фарқ дорад. ман мехоҳам писари ман худаш корфармо бошад.
дигарҳо гуфтаи ӯро иҷро кунанд. чунки бо ҳар чизи фармударо иҷро кардан на ҳама вақт шиками кас сер мешавад. фаҳмидӣ? на чандон. ана туро ба як қишлоқи дурдаст фиристоданд. ҷои ношинос, нообод, корҳои майду чӯйдае ки аз он ягон фоида намегирӣ. театр нест, майдончаи рақсӣ нест, майдончаи варзишӣ нест. дар як ҷои бешароитӣ умри ҷавониятро хазон мекунӣ. инҷо бошад тамоми шаҳр дар хизмати ту, хона хонаи худат, дар атроф ёру дӯстонат. боз чӣ мехоҳӣ? дар ёфтани мансаби дуруст фақат як одами шинос ёфтанда кор. тамом. ана ҳамин одамро ман барои ту ёфтам. тағои нават. ҳисобу китоби аниқ. истед ки ин ҳисобу китобҳо фақат барои ман ё ман барои ин сарҳисоб? шумо аз ман ҳам ягон ҳисоб бароварда будед? кори мо кори серҷанҷол ва хатарнок аст. дар байни ҳуқуқшиносон як прокурор дошта бошем осудатар зиндагӣ мекунем. худоё, ман чиё мешунам? ба ту чӣ шуд низом? чӣ ба фикр фурӯ рафтӣ? не, ҳеҷ гап не. давом диҳед. хуш ки бошад такягоҳи ман мешавӣ? дасте. бале, офарин. ман ҳам охир бо азоби кам туро ба мактаб дохил накунонда будам. истед чӣ хел такягоҳ? ту чӣ бачем? бисёр нӯшидӣ? воқеаи дирӯза ба даст афсидани ҳасан бо молҳо бо чӣ анҷом ёфт? ана фикри ту ба чӣ банд астад? тирмизак? парво накун бачам. вай инспектор як шиноси худам будааст. ҳама ҳуҷҷатҳоро гардонда дод. то ҳатто узр ҳам пурсид. ҷони дадеш, ту ҳоло маро намедонӣ. тамоми ин шаҳр дар дасти ман. дада, шумо ягон бор ҷиноят содир накардаед? астағфирллоҳ бачем, чӣ хел ҷиноят? ман аз ҷинояткорон ҳазар дорам. ман ба гуфтанаш ҳақ надоштам, лекин ба шумо мегӯям. дар дасти ман як дафтари аъмол ҳаст. кори нотамом. муаллим онро ба ман дод ки барои кори дипломӣ истифода барам. лекин сад афсӯс ки вай дафтари аъмоли шумо будааст. чӣ? кори ҷиноятии ман? не, инҷо ягон хатогие шудагӣ. не, аниқ. ман ҳам аввал бовар накардам ва ҳозир ҳам бовар кардан намехоҳам. лекин мушоҳидаҳои ду рӯзи охир маро ба хулосаҳои мудҳиш оварда истодаанд. кани биёр ман як бинам чӣ? биёр чӣ? мумкин нест дадаҷон. ҳақ надорам. дар инҷо иштибоҳе шудагӣ. дар кори мо ҳам ҳисобу китоб аниқ аст. мумкин вай аз они ман бошад. душманҳо бисёр навиштагистанд. лекин ту вайро ба ман деҳ ё сӯзонда партам. охир ман падарат. агар бо ман ягон коре шавад ҳатман обрӯи ту ҳам мерезад. сӯзондан мумкин нест, вале агар падари ман намебудед шояд ба вай ба ин дараҷа диққати ҷиддӣ намедодам. ба ман гӯш кун. дар он коғаз чиҳо навишта шудааст? корҳои сиёҳ бисёр, чӯбу тахтаи зиёдеро ғайриқонунӣ фурӯхтаед. дар бораи ба қалъаи сиёҳ фиристода шудани молҳое ки ба қалъаи сафед таъин шудаанд низ гап меравад. вале аз чӣ сабаб бошад муфаттиш онро пӯшонидааст? гӯё ҳамаи ин созишномаҳо мувофиқи ҳуҷҷатҳо дуруст будааст, лекин аз он ҳуҷҷатҳо ному нишоне нест. алҳол ба ман ин чизҳо камтар аҳамият дорад. ҳаминаш муҳим ки падари ман гуноҳ кардааст. ҳай аллакай бо падар ҳамчун бо ҷинояткор гап мезанӣ? аз ҳама муҳимаш ҳоло мехоҳам донам ки падарам кист ва ояндаамро аз дасти кӣ қабул мекунам. падари ту як бечораи муқаррарие ки бо дасту пои урён дар шаби тор чароғ меёбаду дар баҳр киштӣ. гапбозӣ чизи хуб ҷони дада, лекин мо бо синни сол камтар аз ин бозиҳо дур шудем. шафтолуи гапат чӣ? кадом душмани ман ин делая ба дасти ту тиққондааст? гап зан. набошад худи ҳозир ин гапро ба ҷои даркорӣ гуфта ҳақро ба ҳақдор мерасонам. сарросима нашавед дада. ин воқеаи кӯҳна аст. 4 сол пеш рух додааст. 4 сол пеш? бале.
این تهمتنامه کهنه بوده است کو؟ مگر تا حال عمری وی دردسر تمام نشده است؟ ин албатта ҳозир фақат ҳамчун материали архив аст, вале ба фикрам дар ин ҷо чанд иштибоҳ ҳаст. چی؟ تو ترمزک اکنون من از سر نو سود میکنی؟ ман як чизро барои худам муайян карданӣ. چرا؟ шумо ки 22 сол маро ба некномӣ ҳидоят мекардеду бароям намунаи инсони накӯкор будед, чӣ тавр як боро ҳокими ғайришаръии шаҳр ва мултимиллионери дастнорас шуда мондед? اینک معما یک گملت شو روی. шумо гамлетро ҳам медонед? بله چندان گول و گمراه نیستیم. تو بر این دون کیخوت ها را هم میدونی. راستشو گوی بچه تو را کی از راه میزند؟ با کی ها در این خصوص مصلحت کردی؟ осуда бошед. гуфтам ки бо кори ҷиноятии шумо тасодуфан шинос шудам, вале бо чанд кас асли ҳолро нафаҳмонида маслиҳат ҳам кардам. با کی؟ вале илтимос онҳоро ором гузоред. онҳо аз мақсади ман тамоман хабар надоранд. худи ман номаълум аз онҳо гап гирифтам. کی هایند آنها؟ گپ زن آخیر. котибаи собиқатон бодом, бригадири пешқадами собиқи управлениятон рустам валиев, ҳасанбой, хизматгори содиқатон. دعواگران متهم گشته حسن هم دعواگر شد؟ не, вале аз як ду ишораи вай аз даъвои дигарон дида зиёдтар чизҳоро фаҳмида гирифтам. خب دون کیخوتی بیچاره من چی ها را فهمیده گرفتی؟ шумо аввал чун ҳамаи фарзандони одамизод беолоиш будед, баъд он рӯз расид. поини қисми сеюм. шунавандаои азиз, идомаи намоишро фардо дар ҳамин вақту соат бишнавед. сомиёни азиз, шумо аудиоспектаклро аз рӯи пьесаи одатҳои шаҳрии ҷумъа қуддус шунидед ки соли 1985 навишта шудааст. пешниҳод дар доираи лоиҳаи шаҳре дар театр ё театре дар шаҳр бо дастгирии дафтари швейтсиярӣ оид ба ҳамкорӣ дар тоҷикистон ва ҳамкории Канд FM амалӣ мешавад.